Эй модар, дилу ҷонам фидоят. Эй модар, дилу ҷонам фидоят, ҳаме хоҳам бибусам хоки поят. Заминро саҷдагоҳ баҳри ту созам, ки як бори дигар гирам дуоят. Чун, азизони дил, мегӯянд, ки модар фаришта буд, модар фаришта буд, фақат болу пар надошт. Шояд ки дошт болу пар, аммо хабар надошт. Ё дошт огаҳӣ зи пару боли хеш, лек майли ҷудо шудан зи ману аз падар надошт. Модар фаришта буд, ҳақиқатан фаришта буд. Як қарсак мезанем ба ифтихори фариштаи рӯи олам. Чун мегӯем, очаҷон, қурбони вуҷудат, ки вуҷудам зи вуҷудат ба вуҷуд омадааст. Чун мегӯянд, азизони дил, ҳар он кас қадри модарро надонад, ҳам ҳар он кас қадри модарро надонад, ҳама дунё бар ӯ лаънат бихонад. Чу ширин аст модар баҳри фарзанд, касе модар надорад, ӯ бидонад. Мегӯем, эй модари ҷон, дар ғами ту зор бигирям, борони нисон шаваму ҳар сол бигирям. Он рӯз ки номи ту ояд бар забонам, очаҷон, ман об шавам, бо дили афгор бигирям. Бар модари тоҷикӣ ҳар сол бигирям. Чун мегӯянд, азизони дил, то дар ҳаққи мо дуои модар.